ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. ҳам шукранаи худосозим хубем. раҳмати калон барои ҳаматон, барои комментарияи бениҳоят хубатон. дар иҷа чӣ хеле ки дидесед тухмоқти шакар якҷоя кардестам. иҷа намун дар эфир касе буд, дар эфир яка занг зада буд, як торт заказ кард, торти медовик заказ кардагай. насиб боша озяи медовика тайёр мекунем, баъд куда як торт мекунем. инҷа ҳоли тайёр кардестам медовика. якум аввале тухмақати шакар мезанам, баъд чӣ хеле ки рӯз нишон дода будам, баъд маскара қати асалу қати сода баъд месӯзонам дар плита. нем хеле дӯстони азиз андохтам асала. асала ғавз буд, вақте ки будозидаам плита об меша, чӣ хеле ки худтон медонед. маскарам дохтам, маска ним кило буд, 250 граммша дохтам, ним зиёдша 300 граммша дохтагиам. бисёриё дар комментария навистанд ки дафима кардам, гуфтанд ки мо чӣ мекунем, тоқа асала қати сода месӯзонем тамом, ба маскара будози чӣ хел мешуда боша, маска беҳтарин меша, намедонам молоима ки хушрӯ меояд. аммо вақте ки мо торт кардем видеоша партифтам, накем бурида партифтанша чӣ хеле гуфтам фаромӯш накардам, видео кардам, шаварам удалит карда. инем хеле хай то об шидани инёра, вақте ки об шидан баъд сода меандозем, месӯзонем то аммо шоколад нишонаша. баъдан даву тухму шакари якҷоя кардагимон чӣ мекунем, гуфтан шакарам дохтед, шакар бале ки дар ҳама торт шакар меандозанд. намедонам накем ами бозороие ки 60 сумара мехаре ё ки 45 сумара, ҳамун тортои медовик ба видеош вообще гап надори. дар видеош вақте ки мехаре ними талхи холияй, ва ба фикрам шакар надора. тоқамо асал қати чиро сӯзондагиам, тамом асал қати содара, маскам надора вай дадранаш. ҳама хел хаффа какаю талхай. я дубор харидагием, аммо нахаридагием, падарко вардагиам мона. ҳам хеле будагиай. барои мо ами хонада бо хонагӣ дигай. ягон че мегӯяд ки хай майда қиматай, ягон касе ки ҳам хеле мегӯяд кораш душворай, ҳама продуктҳо қиматай дар бозор. худтон нағз медонед. ҳамин ватанда вообще бо қиматтарай, ҳамун чизои торти порт қиматтарай нисбат ба он Москва. барои ҳамо хай морам бифаҳмед, мо ҳаққи коримон чайни одамо намегирем. ҳамаш айхмона свету ихалёша бо ҳисоб намекунем, меҳнатомон оқа ҳисобам намекунем. инам хеле хай дӯстони азиз, раҳмат ки дастгирӣ мекунед, заказ мекунед. ина касеро буфора бо дар комментария номеро мемонем заказ кардан, ё ки реклама, ё ки сообщество, ё ки торт фарқ надорад, метавонед заказ кунед. хайнам хеле қариб ки об шид, содарам будозем меша. ҳамин ҷӯшуки омад, содарама метозам. ҳозир як қошиқи калон, удаф ним қошиқ андохтем, даф як қошиқ метозам, барое ки бисёртарай чимон. идафина чимон бисёрай 10 тухм кади кадеста, 10 тухм буд, даф хумонда 2 тухм кади када буд. ира 3 кило ку гуфтагиай, айхмонам 1,5 кило буда, дуруғгӯ нашам агар, ё 1,200 буд, ами қадар майдаг буд. ана ира 4 кунҷи калонтар мекунам. туфай. инам хеле хай дам мекунам, касе ки накадагиай, ба фикрам ҳама кадагиаю, хай кадоми накадагиай, натарсед бои содай. баъд як кас савол дод ки иқа сиёҳ кади талх намеша? Не, талх намеша, ширина ки ба маза ки хушрӯ меояд. чиай ҳамин торта бениҳоят чӣ хеле ки гуфта будам, ҳамин хонагиҳои мо дӯст медоранд. медовикам хеле майдаг мекунам, ҳамин яшиштаги монда мехӯрем, багем меша як кусокша 2 кусокша мемона, бо 1 минут пас бо мехӯрам. ҳама да бисёри торта Соня дӯст медорад дар хонамо. инами хеле хай дӯстони азиз, ҳозир месӯзонам то охирша сӯзонда шидам, бо нишон метавон. инам хеле тайёр шуда, қариб ки ҳозир тайёр меша. иҷаш ҷои дарав айда, ҳамин мегири дарав айда
омехта мекунӣ бо дар авушта амхали хай ягон ҷояша ки нишона додум одамо чун медонанд хай бисёраш ина қариб ки тайёр шуда инами уқе ки да телефон метавон бо уқи сиёҳ неста сиёҳи бад метавон да телефон лекин уқи сиёҳи бад неста инам хали хай дӯстони азиз ҳамин пузириёш камтар шава мегирам мерезам дар тухму шакар дӯстони азиз ина дохтам кофтумша чӣ мекунам ҳозир хамирша тайёр мекунам хамирша тайёр мекунам ба нишон медиҳам якум чӣ хеле ки гуфтам ба инами мековам ба венчик қариб то сах шидан ша ба қариб сах шид ба бадастон мекунам дӯстони азиз анам хеле шашта кадам ина кремо боша аёмо эфир мондагия ёро ҳозир барои кӯдакора чӣ хеле гуфтам якта бисквит мепазам мо ҳами хумо пухтанӣ будем давҷо успед накардем ҳозир ина шавда мепазам баъд барои завтракшон мехӯрем ина ҳозир мегирам тунук мекунам тез ина вуҷуда лист ма тайёр кардам ондагим мегирам тез тунук мекунам дар духовка мемонам ёро чӣ хеле ки медонед тезак мепазанд тез пухта мегирам дӯстони азиз инам хеле 6 қабат чӣ пухтам корша пухтам бисквитам мондум дар духовка инам хеле ҳозир иёра крем мекунам кремам тайёр кардагиам инам иҷо ҳозир крем мекунам шон ҳар як қабатча бо нишон метим аммо хай обични мекардагимо бугем баъд охиронда нишон метим чӣ хеле меша инам хай вай 3 кило кӯфтагиеда ина хай дӯстони азиз инам хеле қабатоша пӯшондам ҳозир бо крошкоша майда кардагия мечошам бо нишон метим ба ҳамин видеоро ба поён мерасонам дӯстони азиз ҳозир ина фақат мо чӣ кардем дар пешто нишон надодем ҳозир ина нишон медиҳем ки ҳамин торти кардагимон чанд кило меброя мо ина хеле бармекашем мо ина якчира мемонем да болош ина дидестед 100 граммам нест анака торта мемонем монде омадесай номадесай номадесай ӯзбе чанд кило яхи севу ина 409 нарас я нарас ина севу 408 дӯстони азиз ина михале севу 408 хай 100 ша бигирем севу 300 хай 100 грамм дига наиш буроя севу 200 короче ай 3 кило севу 100 севу 200 точно меброя ина михел хай ина из золотисти ина коғоза ки так ша биги хай 100 грамм севу 400 бу севу 400 бош 100 грамми севу 200 хай ай 3 кило зиёд шуду кам не инам хеле хай дӯстони азиз дилуш соф буде апамона апашка 3 кило гуфта буд хай ҳеҷ гап надошт 3 кило 200 3 кило 300 инам хеле хай туҳфа кардайда ҷиян шай додар шай инам хеле хай тайёр кардем дӯстони азиз шумо баҳо битиед ина медове ки калонам кадем марҳамат ман номероро дар чӣ мемонам кадоме ки тор заказ кардания дӯстони азиз метавонед ки тор заказ кунед чӣ хеле тор боша фарқ надорад инам хеле хай гӯдакода бисквита чӣ хеле ки гуфтам аммо бисквитои мекардагим ҳозир мекунамшона хай буриданша ба сар нишон метем агар чӣ қадar маъқул бошатона дар комментария бинависед дар инҷо боша видеоро ба поён мерасонам то видеои оянда дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад хайр дӯстони азиз